ассалому алайкум, ҳамватони азиз. Дар баҳси сураи Каҳф шунохта мебинем, ки касе ки сураи Каҳф дар рӯзи ҷумъа тиловат кунад ё ки гӯш кунад, оилавӣ монин, агар гӯш кунем, касе ки оилаш хонда наметавонад тиловат кардани Қуръоне, дар ютуб монин ҳама касо оилавӣ гӯш кунед, дар болои сари инсон аз ин ҷумъа то он ҷумъа нур пайдо мешавад, нур равшонӣ карда мешавад. Якта баъд дар рӯзи қиёмат аз фитнаи даҷҷол, масиҳи даҷҷол ки меояду чашмбандӣ мекунад, ки дар тарафи дасти рост ма ҷаннату, тарафи дасти чап ма дузах аст. Баръакс, дар тарафи дасти чапаш дузахтай даҷҷол, тарафи дасти росташ ҷаннатай. тарафи дасти чапаш мебахшед дузахта, тарафи дасти росташ дузахтай. Фреб мекунад, чашмбандӣ мекунад. Як касе ба тарафи дасти рост меравад, ҷаннат меравад, тарафи дасти чап меравад, дузах меравад. Барои ин омадагӣ дар ҳадиси пайғамбар ки вақте ки даҷҷола худовандро набинем, дидед ба тарафи дасти чапш мегӯяд фақат дар тарафи дасти чапш мегӯяд ҷаннат аст. яъне ки аз фитнаи даҷҷол наҷот меёбад ва як ҳафта дар болои сараш рӯшноӣ пайдо мешавад. Натонед хонда, ҳеҷ боки надорад, мемонед оилавӣ гӯш мекунед. Хонда тонед, агар баланд хонед ки аҳли оила ҳамаш гӯш кунанд тиловати сураи Каҳфи шуморо. Ва инчунин яъне ки сураи Каҳф, яъне ки тиловати Қуръон инсон чикор мекунад? Аз шайтону ҳама васвасаҳои чӣ дур мекунад, ба он шарте ки ба хотири Худованд тиловат кунад. Фаҳм хаста? Хоб, ҳамине ба шумо гуфтаним будам. Зинда саломат бошед ва лайк, подписаться ва поделиться фаромӯш накунед.